ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, инак баъди чанд рӯзи истироҳат боз бо шумо ҳастем ва бо шумо дар бораи сарояндаи писандидаи дигаратон имрӯз гап мезанем. Ба фикрам аз номи видео ҳаматон фаҳмидед ки имрӯз дар бораи кӣ ва чӣ гап мезанем. бале рост, ҳақиқатан мо имрӯз дар бораи яке аз беҳтарин сарояндаи дигари тоҷик, сарояндае ки муддати тӯлонӣ саҳнаро ба кас намедод, айниқтараш дар бораи Манижа Давлатова гап мезанем. спонсори видеои имрӯзаи мо ин компания букмекери 1xbet мебошад. шумо программаи 1xbet-ро танҳо аз ссилкаи дар зери видео буда ва дар комментарии мо буда метавонед ки дастрас намоед. ҳатман дар омада программаро скача намуда регистратсия намоед ва бурд намоед. ин маҷбурӣ нест. касоне ки дар ҳақиқат бозӣ кардан намехоҳед, метавонед ки ҳатто комментариро хабар нагиред. арзи салому адаб дорам ба ҳамаи ҳамватанонам, дӯстони азизам ки имрӯз маро саршор аз саманиётҳои гармашон карда. Манижа Давлатова сарояндаи эстрадаи тоҷик 31 декабри соли 1982 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст ва дар оилаашон Манижа чаҳорум духтар буд. Манижа аз хурдӣ ба хондану сароидан бисёр ҳам шавқи зиёд дошт ва ба зами ин ҳама пайваста ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ машғул буд. ӯ мактаби рақами 8 шаҳри Кӯлобро хатм кардааст ва албатта баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи шаҳри Кӯлоб дар факултети забонҳои хориҷӣ дохил мешавад. Манижаро як ҳолати хурсандиовар ба сарояндагӣ оварда расон. дар ҳолати таҳсил дар донишгоҳ Манижа боре барои супоридани зачот сурудеро бо забони англисӣ дар пеши аъзоёни жюрӣ аз вазорати маориф сароид ва ба онҳо ин суруд бениҳоят ҳам писанд омад ва баъд ба Манижа пешниҳод карданд ки ба факултети санъат гузарад, аммо падари Манижа розӣ набуд ва ба ҳамин хотир Манижа ба факултети журналистика гузашт. баъдан Манижа дар курси сеюм ба шаҳри Душанбе меояд ва сабту сароидани сурудҳои худ оғоз мекунад ва дар ин муддат ба сарояндаи дигари тоҷик Зикриялло Ҳакимов ошноӣ пайдо менамояд ва ҳамкориро ҳамроҳ идома медиҳанд. аввалин суруди Манижа Давлатова бо номи Дар лаби об буд ва ӯро албатта баъд аз ба Душанбе омаданаш эҷод кардааст. ҳамчунин ҳамон солҳо албоми аввалини Манижа бо номи Сарнавишти ман ва боз дусе клипи дигар тамошобинонаш пешниҳод карда шуд. бисёри шеърҳои сурудҳояшро Манижа худаш эҷод кардааст, аз ҷумла шеъри сурудеро ки Манижаро бениҳоят шӯҳратманд гардонд «Дили дарманди маро» ва боз сурудҳои дигарро бо номҳои «Бидон» ва «Буса». албоми дигарашро Манижа соли 2002 дар ҷумҳурии Исломии Афғонистон дар шаҳри Мазори Шариф ба шунавандагонаш пешниҳод кард ва баъд аз бозгашт ҳамчунин консерти худро дар ватани азизамон дар Кохи Борбад баргузор кард. сурудҳои Манижа ба халқи афғон бисёрам писанд афтод ва ӯро ҳамчунин бори дуюм ба шаҳри Кобул даъват намуданд. на танҳо ҳунари Манижа, балки тарзи рафтору муомилааш писанд омад. соли 2007 мутаассифона падари Манижа аз дунё мегузарад ва ба ин ҳама эҷодиёти Манижа зарбаи сахт мезанад ва ӯ як муддат аз саҳна дур мешавад. баъд аз муддати тӯлонӣ боз бо суруду мусиқиҳои нав ба саҳна бармегардад ва албоми нави худро бо номи Падар ба мухлисонаш пешниҳод мекунад. муддати нагузашта албоми дигарашро низ бо номи Зичашмони ту мемирам пешкаш кард. чӣ хеле каме шумо нағз медонед ки Манижа муддати дароз дар саҳна пайдо нашудааст ва боварӣ дорам ҳаматон мехоҳед донед ки дубора бармегардад ё не. ва имрӯз ман ҳатман дар охири видео ба ин савол ҷавоб мегӯям. аз ҳаёти шахсии Манижа мутаассифона чизи зиёд гуфта наметавонем, ба хотире ки ӯ худаш ба касе дар ин бора маълумоти зиёд намедиҳад. як вақтҳо овоза буд ки шавҳари Манижа афғон аст, аз ҷумҳурии ҳамсоя аст, лекин то чӣ андоза дуруст аст касе намедонад. ба гуфти Манижа ӯ дуюмбора ба саҳна баргашта намехоҳад ва ба ҳамаи нигоҳ накарда ба дигар сарояндагони тоҷик кӯмаки худашро дареғ намедорад, пайваста шеъру суруд эҷод менамояд ва дар баробари ин ҳама ба мисли дигар сарояндаҳо сайру сайёҳатро бениҳоят нағз мебинад.
бо ҳамроҳии наздиконаш тез-тез ба хориҷи кишвар ба сайру сайёҳат мераванд. ин буданд ҳама маълумотое ки мо имрӯз баҳри шумо ҷамъ овардем. медонам камтар буд, аммо мутаассифона аз ин зиёд мо маълумот барои шумо ҷамъ карда натавонистем. агар видео 1500 лайк гирад, дар видео ояндамон бошад мо як конкурси дигар ба монанди конкурси гузашта сар метиҳем. ба ҳамаи шумо метавонед ки озодона иштирок намоед ва маблағ бурд намоед. дар канал обуна шавед ва ҳатман зер кардани зангулачаро фаромӯш накунед. худо нигаҳбони ҳаматон бошад. то видеоҳои оянда. дили дарманди маро набуад бе ту даво, хабари қалби маро бишунавай бивафо. дили дарманди маро набуад бе ту даво, хабари қалби маро бишунавай бивафо. хабари қалби маро бишунавай бивафо. бия мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир, барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. бия мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир, барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. تو هستم و تو هستی، همرازی تو خواهم بود، تا سازی دم دورم، دم سازی تو خواهم بود. تو هستم و تو هستی، همرازی تو خواهم بود، تا سازی دم دورم، دم سازی تو خواهم بود. اندر دل پرشورم تو نشای دردی هست، اندر دل پرشورم تو نشای دردی هست. مفتونی تبو سوزی آوازی تو خواهم بود. بیهوده خارم میکنی، من خود نمیدانم چرا، با این همه بیرحمیت من دوست میدارم تو را. بیهوده خارم میکنی، من خود نمیدانم چرا، با این همه بیرحمیت من دوست میدارم تو را. شبها به یاد روی تو خون است و دل جان میکند، ایار سنگین قلب من زارم مکن بهر خدا. من خود نمیدانم چرا، من دوست میدارم تو را. من خود نمیدانم چرا، من دوست میدارم تو را. کفسم تنگو دلم توفانی، ابرها در بدنم زندانی، نیست چتری که پناهم باشد. آسمان بارانیست، آسمان بارانیست، آسمان بارانیست، آسمان بارانیست. تو هستم و تو هستی، همرازی تو خواهم بود، تا سازی دم دورم، دم سازی تو خواهم بود. تو هستم و تو هستی، همرازی تو خواهم بود، تا سازی دم دورم، دم سازی تو خواهم بود. اندر دل پرشورم تو نشای دردی هست، اندر دل پرشورم تو نشای دردی هست. مفتونی تبو سوزی آوازی تو خواهم بود. تو هستم و تو هستی،
همرازی تو خواهم بود تا سازی دم دورم دم سازی تو خواهم بود اندر دل پر شورم تو نشای دردی هست اندر دل پر شورم تو نشای دردی هست مفتونی تبو سوزی آوازی تو خواهم بود